дастгиркуниҳои оммавӣ бо гумонбарии иштирок доштан дар ҳаракати исломии Ихвонул-Муслимин дар қаламрави Тоҷикистон идома дорад. Шумораи дастгиршудагон аллакай ба 70 нафар расидааст. Дар ин хусус Радиои Озодӣ ба манбаи худ такя карда иттилоъ медиҳад. Як манбаъ дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон 20 январ хабар додааст, ки шумораи дастгиршудагони бо айби алоқамандӣ ба ҳаракати исломӣ афзоиш ёфтааст. нисбати ҳамаи дастгиршудагон парвандаҳои ҷиноӣ бо моддаи 307 прим 3 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба муҳлати аз 5 то 10 соли маҳрумият аз озодӣ дар назар дошта шудааст, оғоз гардид. чандин маротиба ман ёдрас мекунем, ки каме пештар дар якчанд шаҳрҳои кишвар дастгиркуниҳои оммавӣ шурӯъ гардида буд, ки дар натиҷа 27 нафар бо гумони иштирок доштан дар ҳаракати исломии Ихвонул-Муслимин дастгир гардиданд. баъдан аён гардид, ки дар миёни дастгиршудагон одамони соҳибнуфузи кишвар, омӯзгорони донишгоҳҳо, имомхатибон, сардори дастгоҳи раиси шаҳри Исфара ва ғайра қарор доранд.